ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. барои пешравии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, акнун шумо метавонед аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи арзон ва сифати олӣ дастрас кунед. доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметавонанд, равғани усма, хелба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо, шампунҳои гиёҳӣ. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи арзон дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. тобови ҷангори вазни сабуки UFC Дэн Хукер оиди рақиби дар пеш истодаи худ Ҷейлин Тернер фикрҳояшро баён кард. муҳориба бо Тернер маро ба баландии рейтинг мебарорад. ӯ проспекти нав ва 11-ум рақами рейтинг аст. ман ҳис карда истодам ки ин муҳорибаи махсус мешавад. фурсати он омадааст ки ман бояд ба октагон баромада исбот кунам ки ман бо беҳтаринҳо қувваозмоӣ карда метавонам. ин муҳориба ба ман имконият медиҳад ки баромад карда бо баромади худ исбот кунам ки ман ҳоло ҳам имконияти чемпион шуданро дорам. Тернер яке аз беҳтаринҳост ва бисёри ҷанговарон бо ӯ ҷангидан намехоҳанд ва ин чиз ба ман илҳом мебахшад. ғалаба дар чунин муҳориба маро ба муҳорибаи унвонӣ хеле наздик мекунад, гуфтааст Хукер. хотиррасон мекунем ки муҳориба байни Дэн Хукер ва Ҷейлин Тернер аллакай шаби 8 ба 9 июл дар турнири UFC 290 баргузор мегардад. ана муҳорибаи асосии ин турнир боша муҳорибаи унвонӣ дар вазни ним сабук байни чемпиони доимӣ Александр Волкановский ва чемпиони муваққатӣ Яир Родригес мешавад. ва пеш аз муҳориба Яир Родригес гуфт ки зидди Волкановский чӣ бартариҳо дорад. ман намедонам ки оё ман аз ҳама рақиби хатарноктаринам ё не, аммо ман рақибе ҳастам ки стилҳоро тағйир дода метавонад ва ман рақибе ҳастам ки маро хонда намешавад. бо ман қувваозмоӣ кардан душвор аст. ӯ фаҳмида наметавонад ки ман ҳамчун чапдаст кор мекунам ё ин ки ҳамчун ростдаст. ӯ фаҳмида наметавонад ки ман ӯро ба усул гирифтан мехоҳам ё бо ӯ гӯштин гирифтан мехоҳам. одатан стилҳои ҳама тақрибан маълум аст ва ту медонӣ ки рақиби ту чӣ кор кардан мехоҳад. аммо бошем стили худро дар вақти муҳориба ва зидди ҳар як рақиб тағйир дода метавонам ва ин чиз бартарии ман аст. фикр мекунам ки маҳз ана ҳамин чиз барои Волкановский проблемаи калон мешавад, гуфтааст Родригес. бале дӯстон, Яир Родригес аз ҳама ҷангори ғайриоддие ҳаст ки ҳеҷ кас наметавонад ки ӯ аз куҷо ва чӣ гуна зарба мезанад. барои ҳамин зидди чунин рақибон ҷангидан душвортар аст. аммо Волкановский ҷангори оддӣ нест. ӯ чемпиони ин вазн аст. аз ҳамин сабаб муҳорибаи онҳо муҳорибаи шавқовар хоҳад шуд. чӣ гуне ки дар боло қайд кардем муҳорибаи онҳо муҳорибаи асосии турнири UFC 290 мешавад ки аллакай шаби 8 ба 9 июл баргузор мегардад. ҷангори вазни ним сабуки UFC Муҳаммад Наимов дар саҳифаи инстаграми худ хабар дод ки ба наздикӣ хабарҳои нав оиди муҳорибааш мешавад. ӯ дар саҳифаи инстаграми худ порчае аз дебюти худро гузошта чунин суханҳо навишт: ба наздикӣ хабарҳо мешаванд, иншааллоҳ. хотиррасон мекунем ки Муҳаммад Наимов дар дебюти худ дар UFC дар муддати кӯтоҳ муҳориба зидди ҷангори хатарноки вазни сабук Ҷейми Маларкиро қабул карда рақибро дар дуюм раунд бо тариқи нокаут шикаст дода буд ва ҳамон муҳорибаро Муҳаммад дар вазни сабук гузаронида буд. акнун боша Наимов дар вазни худ дар вазни ним сабук баромад кардан мехоҳад ва баъди ғалабааш ба ҳамаи ҷанговарони вазни худ гуфт ки акнун дар вазни 66 килограмм шоҳи нав пайдо шуд ва онҳо бояд ки ин чизро донанд. хотиррасон мекунем ки айни замон чемпиони вазни 66 килограмми UFC Александр Волкановский аст ва шаби 8 ба 9 июл ӯро муҳориба зидди Яир Родригес интизор аст ва Волкановский боварӣ дорад ки Родригесро шикаст медиҳад ва баъд бо ҷангори бебохт Илия Топурия вомехӯрад. ҳозир ҳама дар гирди Топурия хайп ташкил карда истодаанд. фикр мекунанд ки ӯ ҷангори олиҷаноб аст. аммо майлаш, ма ба шумо нишон медиҳем ки аз дасти ма чӣ корҳо меояд. ман дар стили ӯ суроғиҳои бисёр мебинам. бисёр камбудиҳоеро мебинам ки ман онҳоро истифода бурда метавонам. агар ки ӯ бо ман ҷангидан хоҳад, агар ки ташкилот ин чизро хоҳанд, пас ман зид нестам ки бо ӯ муҳориба гузаронам. одамо фикр мекунанд ки ӯ шанси ғолиб шуданро дорад, аммо ман ба ин одамҳо нишон медиҳам ки онҳо иштибоҳ мекунанд, гуфтааст чемпион. ва дӯстон, дар ҳақиқат айни замон дар гирду атрофи Илия Топурия хайпи калон аст ва боз ӯ ҷангори бебохт аст.
барои ҳамин бо эҳтимоли калон гуфта мешавад ки Илия Топурия довталаби навбатӣ барои камарбанд шуда метавонад. дар ҳамин ҷо дӯстон навори мо ба поён мерасад. фикр ақидаҳотонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид хонободу сарбаланд бошен.